ҳама мегӯянд ки дар бораи хушбахтии худ ба касе гуфтан кин нест. аммо ман имрӯз мехоҳам ба ҳама бигӯям. имрӯз ман хушбахттарин ҳастам ва ман дигар дар ин хона бегона нестам. имрӯз бори аввал дар чашмонаш хашмро надидам. маълум шуд ки ӯ тамоман одами дигар будааст. ман ба ту гуфта будам ку Юсуф, зора карда маро ба хонаат мебарӣ. ман ба ту чӣ хел фаҳмонам Сабрина? чӣ кор кунам ки ту маро фаҳмӣ? ин чӣ кори кардагиам буд? Юсуф, ман ба ту раҳмам меояд. ман ҳатто тасаввур кардан намехоҳам ки ту дар чӣ ҳолат ҳастӣ. ин ҳақиқат аст. ӯ ҳомиладор аст. чаро ман оқибати ин корро фикр накардам? маро бубахш Сабрина. ман намехостам, ман намедонистам ки ҳамин тавр мешавад. ман чӣ кор кунам? ман хеле метарсам ки туро аз даст медиҳам. зарина акнун дар хамин чо зиндагӣ мекунад.